салом, шумо барномаи ману модарамро тамошо карда истодаед. дӯстони азиз, инак даври нимниҳоии барномаро оғоз мекунем. даври навбатӣ аз 4 гурӯҳ иштирокчӣ ва 2 бахш иборат аст. дар ин намоиш мо бо чанд саволҳои нав посухи модаронро бо ҷавобҳои кӯдакон муқоиса мекунем. инак дар барномаи имрӯза 4 нафар аз ғолибони мавсими аввал бо модарони меҳрубонашон иштирок мекунанд. инҳо маҳмудҷону модараш, собирҷон бо модараш, аҳмадҷону модараш ва румайсо бо модараш мебошанд. акнун биёед мебинем ки кӣ ғолиб мебарояд. оё фарзанди шумо оромтабиат аст? бале, фарзанди ман беҳад оромтабиат аст. ӯ зиёдтар ба чӣ таваҷҷӯҳ дорад? ӯ бештар ба варзиш таваҷҷӯҳ дорад. бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ӯ бештар ба падараш пайравӣ карда мехоҳад. фарзандатон дар оила дили киро зуд ба даст меорад? зиёдтар албатта дили маҳанро зуд ба даст меорад. ӯ писари чолок аст? беҳад чолок аст. фарзандатон гапдарои кист? бештар гапдарои модараш аст. аз ман албатта ки. оё ӯ сергап аст? сергап аст, бисёр савол медиҳад. писаратон майли сайру гашт карданро дорад? бале, бисёр ба сайру гашт мебарояд. ба парки айнӣ, ба боғи рӯдакӣ, ба ҳар куҷо, ба боғи ҳайвонот бисёр меравад. бисёр хело дӯст медорад сайру гашт карданро. бо хоҳару додараконаш бозӣ мекунад? албатта бо хоҳараш бозӣ мекунад. бо ҳама бозӣ мекунад. кӣ бештар бо ӯ машғул аст? бисёртар ман бо ӯ машғул ҳастам. оё шумо оромтабиатед? ман оромтабиат аст. шумо зиёдтар ба чӣ таваҷҷӯҳ доред? ба варзиш. офарин писарам, ба пеш. бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ба падарам. офарин писарам. дар оила дили киро зуд ба даст меоред? дили модарамро зуд ба даст мебиёрам. оё шумо чолок ҳастед? ман чолокам. ҳозир ҳастем. дар оила гапдарои кӣ ҳастед? гапдарои модарам. ҳамасти хело ҳамбоварӣ дорем. оё шумо сергапед? ман сергап ҳастам. майли сайру гашт карданро доред? хеле дӯст медорам. офарин писарам, ба пеш. бо хоҳару додараконатон бозӣ мекунед? ба хоҳару додарам бозӣ мекунам. писарам, ба пеш ҳаракат. кӣ бештар бо шумо машғул аст? модарам ба ман машғул аст. офарин писарам, ба пеш. оё фарзанди шумо оромтабиат аст? бале, фарзанди ман оромтабиат аст. ӯ зиёдтар ба чӣ таваҷҷӯҳ дорад? бештар телефонро дӯст медорад. бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ба падараш монанд будан мехоҳад. фарзандатон дар оила дили киро зуд ба даст меорад? албатта дили худамро ба даст меорад. ӯ писари чолок аст? писари ман бисёр чолок аст. фарзандатон гапдарои кист? гапдарои худам. оё ӯ сергап аст? бале, писари ман сергап аст. писаратон майли сайру гашт карданро дорад? бале, мехоҳад ки бисёр сайру гашт кунад. бо хоҳару додараконаш бозӣ мекунад? бале, бо хоҳараш бозӣ мекунад. кӣ бештар бо ӯ машғул аст? худам. оё шумо оромтабиатед? ман оромтабиат нестам, ман шух ҳастам. шумо зиёдтар ба чӣ таваҷҷӯҳ доред? ба телефонбозӣ, ба телевизор. ман боварӣ доштам. бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ман ба модарам монашта мехоҳам. дар оила дили киро зуд ба даст меоред? дили модарамро. оё шумо чолок ҳастед? чолок ҳастам ман. офарин бачаҷон, офарин. дар оила гапдарои кӣ ҳастед? ман гапдарои модарам ҳастам.
оё шумо сергапед? ман серкаб нестам. майли сайру гашт карданро доред? ман дӯст медорам сайру гаштро. боварӣ доштам ки ту медонӣ. бо хоҳару додараконатон бозӣ мекунед? албатта дорачаам кати бозӣ мекунам. ман дӯсташ дорам. кӣ бештар бо шумо машғул аст? муаллимам. оё фарзанди шумо оромтабиат аст? бале, фарзанди ман оромтабиат аст. ӯ зиёдтар ба чӣ таваҷҷӯҳ дорад? таваҷҷӯҳи ӯ бештар ба расмкашӣ аст. бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ба қаҳрамонҳои афсонавӣ бештар пайравӣ мекунад. фарзандатон дар оила дили киро зуд ба даст меорад? дили падарашро. ӯ духтари чолок аст? ҳа, ӯ чолок аст. фарзандатон гапдарои кист? ӯ гапдарои падараш аст бештар. оё ӯ сергап аст? сергап нест. духтаратон майли сайругашт карданро дорад? бале, ӯ майли сайру гаштанро дорад. бо хоҳару додараконаш бозӣ мекунад? бале, бо акааш бозӣ мекунад. кӣ бештар бо ӯ машғул аст? бештар ман бо ӯ машғул мешавам. оё шумо оромтабиатед? ман оромтабиатам. шумо зиёдтар ба чӣ таваҷҷӯҳ доред? таваҷҷӯҳи ман ба китоб аст. бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ман ба қаҳрамонҳои афсонавӣ пайравӣ мекунам. дар оила дили киро зуд ба даст меоред? дили модарамро зуд ба даст меорам. оё шумо чолок ҳастед? бале, ман чолокам. дар оила гапдарои кӣ ҳастед? гапдарои модарам ҳастам. оё шумо сергапед? не, ман серкаб нестам. майли сайру гашт карданро доред? ман сайругаштро хеле дӯст медорам. офарин. бо хоҳару додараконатон бозӣ мекунед? бале, албатта бозӣ мекунам. кӣ бештар бо шумо машғул аст? бо ман модарам машғул аст. ман бо туям. оё фарзанди шумо оромтабиат аст? писарам хело оромтабиат аст. ӯ зиёдтар ба чӣ таваҷҷӯҳ дорад? таваҷҷӯҳаш бисёртар ба варзиш аст. бештар ба кӣ пайравӣ мекунад? ӯ ба қаҳрамонҳои афсонавӣ пайравӣ мекунад. фарзандатон дар оила дили киро зуд ба даст меорад? албатта маро. ӯ писари чолок аст? албатта ӯ чолок аст. фарзандатон гапдарои кист? бештар гапдарои ман. оё ӯ сергап аст? бале, сергап аст. писаратон майли сайругашт карданро дорад? бале, сайргашт карданро бисёрам дӯст медорад. бо хоҳару додараконаш бозӣ мекунад? ҳа, албатта бозӣ мекунад. кӣ бештар бо ӯ машғул аст? ман бисёр машғулам бо ӯ. оё шумо оромтабиатед? ман оромтабиатам. боварӣ доштам ки рост аст. шумо зиёдтар ба чӣ таваҷҷӯҳ доред? таваҷҷӯҳи ман ба варзиш аст. бештар ба кӣ пайравӣ мекунед? ман ба қаҳрамонои афсона монанд шудан мехоҳам. дар оила дили киро зуд ба даст меоред? аз модарамро бештар ба даст меорам. офарин. оё шумо чолок ҳастед? ман чолок ҳастам. дар оила гапдарои кӣ ҳастед? ман гапдарои модарам ҳастам. дуруст, дуруст. оё шумо сергапед? ман сергапам. боварӣ доштам ки рост аст. майли сайругашт карданро доред? сайругаштро ман дӯст медорам. бо хоҳару додараконатон бозӣ мекунед? бо хоҳару додарам бозӣ мекунам. кӣ бештар бо шумо машғул аст? бисёр ба ман модарам машғул аст. инҷо
аввали барнома ба анҷом расид. Биёед мебинем, ки ба даври дуюм кӣ роҳхат гирифт. чунончи мебинем, дар даври аввал посухи модари Маҳмудҷону Собирҷон нисбат ба посухи Аҳмадҷону Румайсо дуруст баромад. акнун дар даври дуюм мо санҷишро бо Маҳмудҷону Собирҷон идома медиҳем. биёед мебинем, ки дар ин давр кӣ ғолиб мебарояд. шумо кадом фаслро бештар дӯст медоред? ман тобистонро дӯст медорам. чанд афсона медонед? ман 20 афсона медорам. афсонаҳоро аз кӣ омӯхтед? ай бибиҷонам. барои шумо модаратон китоб мехонанд? ҳа, китоб мехонад. бозичаи дӯстдоштаатон кадом аст? вазифаи дӯстдоштаи ман туп аст. аз нӯшокиҳо кадомашро бештар меписандед? оби газнок, фанта. ширинӣ хӯрданро дӯст медоред? бале. яхмосро чӣ? ҳа, дӯст медорам. ман яхмосо. агар ду қанд дошта бошед, яктоашро ба хоҳаратон медиҳед? албатта медиҳам. дар як рӯз чанд вақт хӯрок мехӯред? ман 4 маротиба хӯрок мехӯрам. фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? бештар фасли тобистонро дӯст медорад, чунки ба ҳар куҷо меравад, обозӣ карданро беҳад дӯст медорад. чанд афсона медонад? оё медонед? тахминан ҳамин 5-6 то медонад. афсонаҳоро аз кӣ омӯхтааст? бештар аз бибиҷонаш омӯхтааст. оё шумо барои ӯ китоб мехонед? бале, вақт меёбам, ки бо ӯ китоб хонам. ман шумо дӯст медорам. ба фикратон бозичаи дӯстдоштаи писаратон кадом аст? ба фикри ман тӯббозиро беҳад дӯст медорад. тӯб ҳаст бозичаи дӯстдоштааш. аз нӯшокиҳо кадомашро бештар меписандад? бисёртар фанта. ширинӣ хӯрданро дӯст медорад? бале, дӯст медорад ширинӣ хӯрданро. зур. яхмосро чӣ? яхмосро албатта ки дӯст медорад. ман шумо дӯст медорам. агар писаратон ду қанд дошта бошад, яктоашро ба хоҳараш медиҳад? албатта медиҳад. ӯ беҳад дилаш кушод аст. фарзанди шумо дар як рӯз чанд вақт хӯрок мехӯрад? дар як рӯз 4 вақт мехӯрад. шумо кадом фаслро бештар дӯст медоред? фасли тобистон. чанд афсона медонед? 4. афсонаҳоро аз кӣ омӯхтед? аз модарам. барои шумо модаратон китоб мехонанд? албатта ба ман модарам китоб мехонад. бозичаи дӯстдоштаатон кадом аст? мошинча ҳар намуд. аз нӯшокиҳо кадомашро бештар меписандед? кока-кола. ширинӣ хӯрданро дӯст медоред? бале. яхмосро чӣ? ҳа, яхмосро хеле дӯст медорам. агар ду қанд дошта бошед, яктоашро ба хоҳаратон медиҳед? албатта медиҳам. дар як рӯз чанд вақт хӯрок мехӯред? 3 вақт. фарзанди шумо кадом фаслро бештар дӯст медорад? тобистон. чанд афсона медонад? оё медонед? 4 афсона. афсонаҳоро аз кӣ омӯхтааст? аз ман шабониш намехонам. оё шумо барои ӯ китоб мехонед? бале. ба фикратон бозичаи дӯстдоштаи писаратон кадом аст? ҳар намуд мошинчаҳо. аз нӯшокиҳо кадомашро бештар меписандад? кока-кола. ширинӣ хӯрданро дӯст медорад? бале, бисёр дӯст медорад. яхмосро чӣ? яхмосро дӯст медорад. агар писаратон ду қанд дошта бошад, яктоашро ба хоҳараш медиҳад? бале, медиҳад. фарзанди шумо дар як рӯз чанд вақт хӯрок мехӯрад? 3 вақт.
инак даври дуюм низ ба анҷом расид. Ана ин холҳои ҳосилшудаи иштирокчиён. фикр мекунем ки хулосаи худро аллакай баровардед. бале, холҳои маҳмудҷон нисбат ба собирҷон зиёд шуданд. маҳмудҷон, шуморо барои ғолибият табрик мегӯем ва шумо ба даври ниҳоии барнома рохат гирифтед. мо шуморо дар даври ниҳоӣ интизор ҳастем. мо дар мавсими аввал ғолиб баромада будем. ин мавсими дуюм баям ғолиб баромадем ва хеле шуд ҳастем ва кӯшиш менамоем ки дар мавсими сеюм ғолиб бароем. ташаккур ба кормандони манамин телевизиони Баҳористон ки моро даъват карданд бар ин ҷо ва мо ғолибиятро ба даст овардем. тамошобинони азиз, албатта барнома намоиши қувваозмоӣ нест. танҳо санҷиши муқаррарӣ байни модару кӯдак аст. биёед шумо низ худро бисанҷед. хайр, то боздид.